салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам боз оиди саволҳое ки дар комментариҳо ҷамъ мешаванд яъне беҷавоб мемонанд ва ё ин ки саволҳое ҳастанд ки бо навиштан ҷавоби мукаммал дода намешавад, дар ҳамон саволҳо мехостам ба шумо ҷавоб гардонам. Ва инчунин дар канал мехостам рубрикае шавад ки масалан дар 1 ё 2 ҳафта ҳамон саволҳои зарурие ки ҳаст, ҷавобҳои кӯтоҳро яъне талаб мекунанд, оиди ҳамон саволҳо мавзӯъ ё ин ки навор шавад. Сар мекунем наворро аз саволи якум. Якчанд вақт пеш дар каналамон навор буд оиди уколи гарм. Бисёриҳо ба фикрам мақсади ҳамон наворро нафаҳмиданд ва бисёриҳо дар комментариҳо дар WhatsApp низ навистанд ки дар бисёри шахсон ҳамин чиз фоида кардагӣ аст. Мақсад як чиз буд ки уколи гарм ин калтсия аст, обычный калтсие ки калтсии оддие ки мардум истифода мебаранд, фақат бо намуди уколаш аст ва ягон хел воспалении шуморо нест намекунад, ягон хел фоида ҳам барои воспаленӣ надорад. Ба монанди дигар доруҳое ки ҳам намуди таблеткаш аст, ҳам намуди уколаш аст, калтсий ҳам чунин намуд мешавад, ҳам таблеткаш, ҳам уколаш. Калтсий глюконате ки уколи гарме ки ҳаст, ин калтсии обакиш ҳисоб мехӯрад, яъне калтсии уколакӣ ҳисоб мехӯрад. Мақсад ин дору барои воспаленӣ нест. Саволи дуюм ва бениҳоят саволи бисёр ҳам дар комментариҳо, ҳам дар WhatsApp, ин оиди нишонаҳои аввали ҳомиладорӣ ва ё ин ки нишонаҳои бенамозӣ. Бисёриҳо пурсон мешаванд ки чаро дар вақти пеш аз бенамозиашон тез пешоб мекунанд, дарди сар, чархзанӣ, дил беҳазурӣ дида мешавад, вале бенамоз мешаванду ҳомиладор нестанд. дӯстони азиз, дар ин ҷо мен хоҳам ки як чизро қайд кунам. Ҳам дар вақти ҳомиладорӣ, ҳам дар вақти бенамозӣ дар организми зан, яъне дар бачадони зан як хел процесс мегузарад. Бачадони зан ҳар моҳ худашро барои ҳомиладор шудан тайёр мекунад. Яъне вақте ки овуляция шуд, жолтаи тела пайдо шуд, прогестерон ҳосил мешавад, қабати дохилии бачадон зиёд мешавад, яъне эндометрий ғафз мешавад. Бачадон аллакай тайёр аст ки ҳамон ҳуҷайраи бордоршударо қабул кунаду дар худаш ҷой кунад. Вале агар ҳуҷайра бордор нашуд, зан бенамоз мешавад. Мақсад ки ҳам дар вақти бенамоз шудан, яъне шумо аллакай ҳомиладор ки нашудед, бачадон дигар намедонад ки чӣ кор кунад, албатта бенамоз мешавад. Аз ҳамин сабаб вақте ки баъд аз овуляция дар шумо масалан сперматозоиди мард бо тухмҳуҷайраи шумо якҷо нашуд, шумо хоҳед нахоҳед бенамоз мешавед. Дар вақти овуляция дар ҳама зан, чӣ дар вақти ҳомиладориаш, чӣ дар вақти бенамозӣ, боз такрор мекунам, як хел процесс ки ҳаст, дар бисёри занҳо пеш аз бенамозиашон чунин нишонаҳо дида мешавад ва гумон мекунанд ки ҳомиладоранд. Дар асл бошад ин як хел процесс аст, чунки баъд аз овуляция гормонҳо як хел баланд мешаванд. Пролактин, прогестерон ҳардуяшон як хел баланд мешаванд, аз ҳамин сабаб чунин нишонаҳо дида мешавад. Барои ҳамин ягон духтур ба шумо аниқ гуфта наметавонад ки оё ҳамин нишонаҳо 100% нишонаҳои ҳомиладорӣ буда метавонад ё ин ки не, то ки дар шумо задержка, яъне бенамоз намешавед, дида нашавад. Ё ин ки тест ҳамин чизро подтверждат накунад, ё ин ки ӯзи ҳамин чизро аниқ накунад, ҳеҷ кас ба шумо гуфта наметавонад ки 100% ҳамин тест пешоб кардани шумо, дарди сари шумо ин нишонаи ҳомиладорӣ аст. Ин метавонад ки нишонаи бенамозшавии шумо низ бошад. саволи дигар ин оё бо як трубка ё ин ки бо як тухмдон ҳомиладор шудан мумкин аст ё не? Масалан дар ҳолате ки як тухмдон ва як трубкаро ҷарроҳӣ карда гирифта бошанд, зан метавонад ки бо як трубка ҳомиладор шавад? Албатта ҳомиладор шудан мумкин аст, ба шарте ки дар ҳамон як трубкае ки дар зан мавҷуд аст, ягон хел воспалительный процесс яъне илтиҳоб дида намешавад ва роҳҳояш маҳкам нест. Дар бисёр ҳолатҳо, қариб дар 70-80% ҳолатҳо овуляция дар трубкаи рост мегузарад. Масалан, шанси ҳомиладоршавӣ бисёртар дар трубкаи рост аст. Мақсад агар трубкаи чапи шуморо гирифтагӣ бошанд, шумо метавонед бемалол бо трубкаи рости худ ҳомиладор шавед. Фақат бо трубка ва тухмдони чап камтар душвортар аст ҳомиладор шудан, вале мумкин аст ки ҳомиладор шавад зан. саволи дигар ин оиди ҳомиладорӣ мебошад. бисёри занҳое ки менависанд ки ҳомиладор ҳастанд, хусусан дар моҳҳои аввали ҳомиладорӣ чӣ гуна доруҳо истеъмол кунанд. дӯстони азиз, оиди ҳомиладорӣ ин як мавзӯи хеле нозук аст. аз ҳамин сабаб вақте ки зани ҳомиладор ба духтур муроҷиат мекунад, хубтар мешавад ки духтур зани ҳомиладорро аз пеш бинад, чунки дар он вақт тавсия дода мешавад ташхиси ултрасаду, шиками занро меқапанд, чӣ гуна аст, чӣ гуна нест, бачадон чӣ қадар калон шудааст. аз ҳамин сабаб ягон гуна тавсияҳо тариқи WhatsApp хусусан ба занони ҳомила дода намешавад. фақат метавонам истеъмоли баъзе намуди витаминҳоро тавсия диям. оиди ягон гуна бемориҳои дигаре ки дар вақти ҳомиладорӣ рӯй медиҳад, хубтар мешавад ки шумо ба духтур муроҷиат кунед ва шуморо аз наздикӣ бинанд. саволи дигар ва хеле саволи нозук аст, оиди алоқаи ҷинсӣ. бисёриҳо оиди ин савол пурсон мешаванд. умедворам ки шумо аз ман хафа намешавед агар ба ин савол ҷавоб гардонам.
савол чунин аст: чаро дар вақти алоқаи ҷинсӣ ҳамон оби мание ки аз мард ҳаст берун мебарояд? дӯстони азиз, қоида ҳамин аст: это норма считается. мақсад ягон ҷои зарараш нест, ягон ҷои хавотираш нест. чунки барои бордор шудан, яъне барои ҳомиладор шудан ба организми зан ҳамон як донаи шакар бар ин оби манӣ дар кор аст. дигараш ҳамаш зиёдтӣ аст ва организми зан ягон хел фоидаам надорад, зарарам надорад. мақсад ки ҳамон як қатрае рафт, дигараш ҳамаш зиёдтӣ аст, бояд ки берун барояд. чунки дар вақти алоқаи ҷинсӣ ҳамон оби мание ки аз мард мебарояд, дар вақти баромадани он қариб 4-5 миллион сперматозоид берун мебарояд ва барои ҳомиладоршавӣ бошад як донаи ҳамон сперматозоид дар кор аст ва 4-5 миллиони боқимондаи он зиёдтӣ аст. аз ҳамин сабаб зиёдтиаш берун мебарояд. ва инчунин як саволи дигар оиди ҳомиладорӣ: оё дар вақти ҳомиладорӣ алоқаи ҷинсӣ кардан мумкин аст ё не? дар вақти ҳомиладорӣ агар занро ягон чиз безобита накунад, яъне дарди шикам надошта бошад, дардҳои сахт надошта бошад, хунравӣ надошта бошад, бемалол метавонед ки алоқаи ҷинсӣ кунед. то чӣ қадаре ки организми зан позволят мекунад, метавонед ки алоқаи ҷинсӣ кунед. яъне агар то моҳи нӯҳаш, яъне то вақти таваллуд карданаш ягон хел дард надошта бошад, ҳатто дар моҳи нӯҳаш алоқаи ҷинсӣ кардан мумкин аст. ва ниҳоят саволи охирон, ин саволҳо оиди WhatsApp мебошад. дӯстони азиз, чӣ гуна саволҳое ки дар WhatsApp аст, ва ҳамаи саволҳо ман кӯшиш мекунам ки ҷавоб гардонам. чӣ қадар дерам бошад, чӣ қадар барвақтам бошад, кӯшиш мекунам ки ҷавоб гардонам. фақат тағйиротҳо оиди машварат аст, яъне консултатсия. машварат яъне консултатсия аз саволҳо фарқият дорад. ба фикрам инро ҳама медонанд. саволҳои кӯтоҳе ки шумо равон мекунед, масалан оиди ягон чиз фаҳмидан мехоҳед, ман ҷавоб мегардонам. фақат дар ҳолати машварат, яъне дар вақти консултатсия ба ман вақт бисёр лозим мешавад, чунки дар вақти консултатсия лозим мешавад ҳама ташхисҳои гузаштагии шумо, табобат, узиҳое ки шумо кардаед, ҳамаи ҳамонҳо лозим мешавад. вобаста ба ҳамон чизҳо дида баъд як ташхиси муайян ва табобати муайян омадан мумкин аст. дӯстони азиз, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментариҳо баён созед. саломат бошед.